Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Ва пеш аз оғози навор дӯстон, ба шумо хотиррасон мекунем ки TikTok, Twitter ва Facebook-ро маҳкам карданд ва эҳтимол аст ки YouTube ва Instagram-ро низ рӯзҳои наздик маҳкам мекунанд. Ва агар шумо мухлиси ММА ва мухлиси наворҳои мо бошен, пас ҳатман дар Telegram-канали Паҳлавон обуна шавен, то ин ки мо якдигарро гум накунем ва наворҳои моро тамошо кунед. Ссилкаи Telegram дар описани видео. Акнун боша биёед навори имрӯзаро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дорухои даркории худро дастрас мекунед. Топови ҷангвари UFC дар вазни ним вазнин Тиаго Сантос оиди муҳорибааш зидди Магомед Анкалаев фикрҳояшро баён кард ва Сантос гуфт ки боварӣ дорад ки ғалаба дар ин муҳориба ӯро ба камарбанд наздик мекунад. Ман медонам ки Магомед Анкалаев ҷангвари хеле сахт аст. Ӯ зарбазани хуб аст ва ҳамчунин ӯ дар сатҳи баланд гӯштинг мегирад. Аммо ман барои ӯ тайёрам. Албатта, ман барои ҳар як рақиб ҳар гуна лагерҳои тамриниро истифода мебарам, ҳар гуна омода мешавам ва барои ҳамин дар ҳар як муҳориба ман ҷангвари дигар мебарам. Кӯшиш мекунам ки Магомедро ҳайрон кунам. Фикр мекунам ки ғалаба дар ин муҳориба маро боз ба камарбанд наздик мекунад ва ман барои ин кор омодаам, гуфтааст Сантос. Хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Тиаго Сантос ва Магомед Анкалаев аллакай рӯзи 12 март дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Айни замон онҳо дар рейтинги вазни ним вазнин ҷои панҷум ва шашумро ишғол мекунанд ва дар ҳақиқат ғолиби ин муҳориба метавонад ки яке аз довталабон барои камарбанд шавад. Дӯстон, чӣ хеле ки аз навори гузашта медонед ташкилоти UFC Ҳабиб Нурмагомедовро ба толори шарафии UFC дохил карданд ва шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт дар ин бора фикрҳои худро баён кард. Ҳабиб яке аз беҳтарин варзигароне ҳаст ки дар варзиши касбӣ баромад кардааст. Ягон кас ба монанди Ҳабиб рақибони худро шикаст додагӣ нест. Аз ҷангҳо ҳамчун чемпиони бебохти вазни сабук ва ҷангвари рақами 1 дар ҷаҳон новобаста аз вазн рафтан ин дастоварди аҷоиб аст. Барои ман шараф аст ки тобистонӣ расман ӯро дар ин толори шарафии UFC дохил кунам, гуфтааст Вайт. Хотиррасон мекунам ки маросими ин чорабинӣ расман тобистонӣ баргузор мегардад ва хиди президенти UFC Дана Вайт Ҳабибро ба толори шарафии UFC ҷой мекунад. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки то ин дам Ҳабиб Нурмагомедов ягона ҷангваре ҳаст ки ҳамчун чемпиони бебохти UFC карьераи худро ба анҷом расондааст. Чемпиони пешинаи Bellator Александр Шлименко ба чемпиони Eagle FC Фаридун Одилов ҷавоб дод. Хотиррасон мекунам ки чанд рӯз пеш хабар баромад ки Шлименко аз муҳориба зидди Фаридун Одилов даст кашид ва баъди баромадани ин хабар Фаридун Одилов гуфт ки Шлименко бо ӯ ҷангидан нахост. Акнун биёед мебинем ки худи Шлименко дар ҷавоб ба Фаридун чӣ гуфтааст. Ман боварӣ надорам ки ин суханҳоро ӯ навиштагӣ аст. Аниқ ин суханҳоро касе ба ҷои ӯ навиштааст. Бинед ки чӣ гуна гап зада истодааст. Аз ҳама бисёр ба ман ин дуруягӣ маъқул аст. Гӯё ки ӯ эҳтиромро гум кардааст. Умуман оё ин эҳтиром буд? Мо бо ташкилот 2 моҳ пеш маслиҳат карда будем ки моҳи март оғоз шава, мо аниқ гуфта метонем ки баромад карда метонем ё не. Яъне ман ба онҳо гуфтам ки ман бо як даст тамрин кардан мегирам. Аммо агар моҳи март ман бо дасти осеб гирифтаам кор кардан натонам, пас мо бояд ки ин муҳорибаро ба дигар саҳна кучонем. Ин муҳориба метавонад ки баргузор гардад, аммо на бар зидди ӯ. Барои ман рақиб принсипӣ нест, барои ман унвон принсипӣ аст. Агар ки ӯ то ҳамон вақт чемпион монад ба монанди Терминатор, ягон гап нест, месанҷем ки ки киро эҳтиром мекунад. Агар намона ҳеҷ гап не, гуфтааст Шлименко. Яъне дӯстон, Александр Шлименко гуфтан мехоҳад ки барои ӯ Фаридун ё дигар ҷангвар дар ташкилоти Eagle FC шавқовар нест. Барои ӯ танҳо камарбанди ин ташкилот шавқовар аст ва танҳо аз ҳамин сабаб ӯ барои ин муҳориба розӣ шудааст. Ҳамчунин Шлименко гуфт ки омода буд ки моҳи май зидди Фаридун ба қафас барояд, аммо Фаридун розӣ нашуд, чунки дар пеш Рамазон аст ва ӯ баромад кардан намехоҳад.
дӯстон, дар ҳақиқат Шилименко аз аввал гуфта буд ки агар моҳи мард ман бо дастам кор карда тонам, пас ба муҳориба мебарам. Агар кор карда натонам, пас ба муҳориба намебарам. Яъне 50 ба 50 буд. Ва ман фикр мекардам ки Шамил Завуров бояд ки ин чизро ба назар мегирифт ва ба чемпион дигар рақиб медод. Аоиди Шилименко бошад дӯстон, ман фикр мекардам ки ӯ аз байни муҳориба зидди Фаридун Одилов ва Магомед Исмаилов дуюм вариантро интихоб кард. ман гуфтанӣ нестам ки Шилименко тарсид. Не, балки ӯ муҳорибаи пулӣ ва камхатарро интихоб кард. яъне то он вақт дасти ӯ соз мешавад ва боз дар муҳориба зидди Магомед ба ӯ пули зиёд медиҳанд. ин танҳо фикри ман аст дӯстон. шумо боша фикрҳои худро дар комментария нависед ва ҳамчунин ногуфта намонад ки акнун рақиби Фаридун Одилов Даврен Ермаков мешавад ва муҳориба рӯзи 1 апрел дар шаҳри Казан баргузор мегардад. ҳатман дар канал обуна шавед, фикр ақидаотонро нависед. то бозидид хонободу сарбаланд бошед.